салом, як хабар. Аз 1 январи соли 2026 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ки маблағи пардохти ҷаримаҳо, боҷу андоз, кӯмакпулиҳо ва дигар пардохтҳо ба он вобаста мебошад 3 сомонӣ зиёд шуда аз 75 сомонӣ дар имрӯз то ба 78 сомонӣ дар соли оянда мерасад. яъне маблағи хизмати ҳарбӣ, сиёҳ кардани шишаи мошин ва ҷаримаҳо низ зиёд мешавад. акнун онҳое ки мехоҳанд хизмати ҳарбӣ пулакӣ анҷом диҳанд ба ҷои 56250 сомонӣ ҳозира 58500 сомонӣ пардохт мекунанд. сиёҳ кардани шишаи мошин то 5070 сомонӣ боло меравад. соҳибони мошинҳои сохти соли 2005 ва баъди он дар соли 2026 6552 сомонӣ пардохт мекунанд. ҳамин тариқ дар зарфи 10 соли охир нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар Тоҷикистон қариб 1 баробар аз 40 сомонӣ дар соли 2014-15 то ба 78 сомонӣ дар соли 2026 мерасад. аз Эдмобайл миллионро гирбурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчӣ бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.